ассалому алайкум тамошогарони азиз, шумо қарор доред дар шабакаи оламӣ харид ва фурӯши мошинҳо. Бародарони азиз, дар навори имрӯза мо 12 мошини фурӯшӣ дорем. Нархи мошинҳо аз 4000 сомонӣ сар мешавад. Мошинҳои боркаш ва арзон. Бародарони азиз, шахсоне ки мошин ягон техника бо арзиш дошта бошед, бо ин рақамҳои мо бо тариқи имо, вайбер, ватсап равон бикунед. Шахсоне ки бори аввал ҳастанд меҳмонанд дар канали мо, ҳатман дар канали мо обуна шавед ва зангулашаро фаъол намоед ки то аз мошинҳои арзон бехабар набошед. Баъди як рекламаки кӯтоҳ наворо давом медиҳем. Рафтем. ҳамватанони азиз, нияти гузаштани сарҳади Қазоқистонро доред? ба шумо компанияи хуб ва бо таҷриба якай маъруфро тавсия медиҳам, чунки тӯли 10 сол мешавад ки дар хизмати муҳоҷирост. ҳуҷҷатотон ягон нуқсон дошта бошад, ба шумо кӯмак мекунанд. мошинои замонавӣ, комфорт, дорои вайфай шуморо аз ҷои зистон омада мегиранд. агар дар наздикии Москва бошед, ба хости худо иншааллоҳ. рақамҳо дар рӯи экран ва дар зери видео. ва запреташонро тафтиш кунанд. ба ин авиакасае ки ман ним сол шудааст ба шумо тавсия медиҳам, занг занед ва аз номи канали Оламӣ салом расонед ҳатман. инак тамошогарони азиз, якумин мошин Тико дар шаҳри Нав қарор дорад. кузиш хчбек, соли барӯши мошини 1996. ранги мошин кабуд мебошад. приводаш пешай. нави сӯзишвориш танҳо бензин. объеми мотораш 0 аз 8 литрай. коробка передачаш механик. нархаш бошад 9000 сомонӣ, бо курси ҳозира 60000 рубл мешавад. бо савдоам мешавад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. барои маълумоти бештар ҳатман занг занед ва маълумоти бештарро дастрас намоед. дуюмин мошин Opel Astra G. нархаш 44000 сомонӣ, бо курси ҳозира 311000 рубл мешавад. мошин дар худи истаравшан қарор дорад. дар рангаш сурх мебошад, чӣ гунае ки мебинед. приводаш пеш. коробка передачаш механик. соли барӯши мошин 2007. нави сӯзишвориш танҳо бензин. объеми мотораш 1.6. кузаш универсал. бо савдоам мешавад. мошин бениҳоят дар ҳолати хуб қарор дорад. мошин аз вагонай. телефонҳо барои тамос 992 985 550 908. занг занед ва маълумоти бештарро дастрас намоед. инак тамошогарони азиз, сеюмин мошин BMW 5 серия. нархаш 45000 сомонӣ, бо курси ҳозира 318000 рубл мешавад. алиш ва савдо мешавад. мошин дар худи худжанд қарор дорад. нави сӯзишвориш газ ва бензин. приводаш заднияй. кузаш седанай. объеми мотораш 2 аз 8 литрай. коробкаш автомат мебошад. соли барӯши мошини 1996. бо савдо ҳам мешавад. чӣ хеле ки гуфтем, мошин бениҳоят дар ҳолати хуб қарор дорад. рангш чӣ хеле ки дар рӯи экран мебинед, савзи хокӣ мебошад. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо занг занед ва маълумоти бештарро дастрас намоед. чорумин мошин Mercedes Elegant дар Душанбе қарор дорад. соли барӯши мошини 1998. объеми мотораш 1.8. ҳуҷҷатош то 03/2019. тонировкаш 1 сола ҳай. кузаш седан. приводаш қафо. 4 баллони нав дорад. таъриф намекунем. мошин бениҳоят дар ҳолати хуб қарор дорад. мошин аз вагонай. нархаш 58000 сомонӣ, бо курси ҳозира 410000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. бо тариқи имо, вайбер метавонед алоқа кунед. ҳатман занг занед ва маълумоти бештарро дастрас намоед. панҷумин мошин Zili бензовоз. мошин дар Қубодиён қарор дорад. 6 баллони нав дорад. мошин нахадуай. насосаш худаш мекаша, холӣ мекуна, каручи кор мекуна. бачокаш 6500 литрай. нархаш 33000 бо курси ҳозира 230000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг занед ва маълумоти бештарро дастрас намоед. шашумин мошин бародарони азиз, дастгириро фаромӯш намекунем бо лайкотон ва наворо ҳатман падилица мекунем. дар имо ва ба дӯстотонам ҳатман фиристед.
инак тамошогарони азиз, нива дар истарафшан қарор дорад. Кузаш хечи бегай, приводаш пеш ва қафоай. Рангаш сырха, объем моторш чхели ки мо дар рӯи кад соҳибаш 0 аз 10 4ай. Нави сӯзишвориш танҳо бензинай, коробка передатчикаш механикай. Соли барош мошини 1990ай, нархаш 4000 сомониай. Бо курси ҳозира 28000 рубл мешавад. Телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо занг занед ва маълумоти бештарро дастрас намоед. Тумин мошин ВАЗ 2104, соли бароши мошин 2007, нархаш 20000 сомонӣ, бо курси ҳозира 141000 рубл. Мошин дар девашти Ганҷин қарор дорад. Соли бароши мошинш хеле гуфтем 2007, коробка передачиш механик, нави сӯзишвориш бензин, кузаш универсал, объеми моториш 1.6, приводаш задняй, рангаш кабута. Телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. Занг занед ва маълумоти бештарро дастрас намоед. мутаассифона ба мо ду суратша равон карданд. инак тамошогарони азиз, ҳаштумин мошин Daiwo Nexi, нархаш 10000 сомонӣ, бо курси ҳозира 70000 рубл мешавад. соли барош мошини 1995, рангаш сирхай чигунае ки мебинед, приводаш пеш, кузаш седан, нави сӯзишвориш газ ва бензин, объеми моториш 1.6, коробка передачиш механик. Телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. Занг занед ва маълумоти бештарро дастрас намоед. нуҳумин мошин Газели Боркаш, газел дар Душанбе қарор дорад. нархаш 35000 сомонӣ, бо курси ҳозира 248000 рубл мешавад. дар ҳолати хуб қарор дорад. нахадуай. Телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг занед ва маълумоти бештарро дастрас намоед. такрор мекунам. телефон 908 776 670. даҳумин мошин Daiwo Leganzo, соли барош мошини 1997, нархаш 9500 сомонӣ, бо курси ҳозира 67000 рубл мешавад. мошин дар Файзобод қарор дорад. кузаш седан, приводаш пеш, нави сӯзишвориш бензин ва газ, объеми моториш 1.6, коробка передачиш механик. ҳуҷҷат дорад. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг занед ва маълумоти бештарро дастрас намоед. ёздаҳумин мошин BMW 3 серия, нархи 16000 сомонӣ, бо курси ҳозира 113000 рубл мешавад. рангаш серебрист, нави сӯзишвориш газ ва бензин, приводаш пеш, кузаш седан, объеми моториш 1.6 литр, коробка передачиш механик. соли бароши мошини 1995. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. яксола ҳуҷҷат дорад. мутаассифона ин мошин аллакай фурӯхта шид, не ки мо вақте ки дар монтаж гузоштемаш дигар нахостем ки аз инҷа бигиремаш, просто барое ки нархҳоро бифаҳме чӣ хели нархай, ба ҳамин хотир ин мошинро мо кур накардем. дувоздаҳумин мошин Daiwo Leganzo, нархши 11500 сомонӣ, бо курси ҳозира 81000 рубл. мошин дар Душанбе қарор дорад. соли барош мошини 1997, коробкаш механик, кузаш седан, приводаш пеш, объеми моториш 1.8, нави сӯзишвориш газ ва бензин, ранги мошин тило мебошад. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ҳуҷҷаташ 9 моҳи дигар, задагӣ пусидагӣ надорад. умуман гуфт соҳибаш. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг занед ва маълумоти бештарро дастрас намоед. бо ҳамаи дӯстони азиз, навори мо шумо ба охир мерасад. шахсоне ки мошин ё ягон техникаи бо арзиш дошта бошед, бо рақамҳои мо бо тариқи имо, WhatsApp, Viber ҳатман равон кунед.
ва фаромӯш намекунем наворо дар имо ва дигар шабакаҳои интернетӣ ҳатман падилитсаш мекунем. раҳмат барои тамошотон ва барои дастгиритон. хай дар амони Аллоҳ бошед. хай ҳаматонда.